ассалому алайкум бародарои ҷон, ҳама кас ҳастозои хубен? Бародарои ҷон, имрӯз 9 август соат 8:04 ба вақти соат 10:38 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, чхеле ки мебинен курси имрӯзаи мо Бонки Миллии Тоҷикистон 9 август 1000 рубл 164, Бонки Эсхатарам 1000 рубл 164, Алиф Бонк, Витамин Бонк ва ғайраҳо ва дигар банкҳои Тоҷикистон ҳамаш бародаро рӯзи 9 август яъне 1000 рубл 164 сомона. ва ногуфта намонад бародарои ҷон, ҳаматон хоҳиш мекунем лайк подписатсияро биҷиқен, дар канали мо подписатсия кунен, ҳар рӯза видеоро интизор шем. боқӣ сарбаланд обод боша. Худованд нигаҳбонтон бошад.